ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. Шукронаи Аллоҳ ки мо ҳам хубем, тансиятем. Духтарои имрӯза влоги мо аз обед сар шид. Иҷа ман хӯроки обед тайёр кардам. Иҷа ҳамсояи мо кор кардисай, овоз баланд чӣ кор кардисаян ки. Иҷа духтаро чӣ хеле ки гуфтам, хӯроки обед тайёр кардам. Иҷа приловка тайёр кардам, камтарак дар анами дегча. Чӣ хеле ки медонед ҳаво беҳад гарма, ягон хӯроки беҳад сабук мефурата. Хӯроки сабук мефурата аст, хӯроки равғанӣ намефурата. Барои ҳамон ман пешакӣ дар об гӯшти мирға ҷӯшонда гирифтам. Баъд приловка андохтам 1 пиёла. Баъди приловкаш камтар мулоим шудан, картошкаро ду дона картошкаро майда карда андохтам. Намакша сос кардам, укроби қоқ ҳамроҳ кардам. Ба ҳами приловкаи мо тайёр шид духтаро. Беҳад хӯроки осон ҳам хӯроки сабукай, ҳам хӯроки чия. ҳам дар ҳамин вақтҳои гармӣ, рӯзҳои гармӣ беҳад ягон хӯроки чӣ хеле ки гуфтам беравған мефурата. ҳам касоне ки мехоҳанд диета кунанд, беҳад ҳамин хӯрокам барои диета фоида дорад. Духтаро чӣ хеле ки мебинед, приловкаи ман аллакай тайёр шид. ҳозир мекашам куда камераи ман хира нишон додиста. ҳозир мебардорам, кудако мешинанд, хӯроки обед мехӯрем. касе хӯрок хӯрдесай, чой хӯрдесай, шумодам иштиҳои таом, модам иштиҳои таом. То охири видео бо ман бошед дӯстони азиз. Духтаро магазин омадам. Инаем шлопкоҳо 600 сомӣ. Бинед ки чӣ хел хушрӯй. Бо инаи намудош иношам 800 сомӣ. Ба инаи ино чӣ хел хушрӯй. Ина 100 сом. Ранги замш филатагӣ. Ҳар намудошанаи цвет. Размери 37. Ишам 800 сом. Магазин Точкай, Глобус. Ана имада маҳқул шид. Чӣ қадар духтаро шумода чӣ? Ҳатман нависида комментария. Беҳад мада маҳқул шид. 800 сом. Баъд инаи намуд сиёҳшам будай. Бинед ки чӣ хел хушрӯи сиёҳш. Беҳад шлопкои хушрӯвардия, новинкои нав. Новинка бигем 800 сомӣ. Инаи намуд чамастай. Сафедош, инаи золотисти. Инаи нахушрӯ. Удобнаҳай. Ино 1400 сом. Ана инорам хушрӯ бинед. Ино чӣ хел хушрӯа. Сафедошам. хушрӯ беҳад вазбине ки хушрӯи нами 849 сом. Не чӣ хушрӯи. Эниша худам дада гирифтам духтаро. Чен кунам ку чӣ хеле да поча.
размери 37-38 мепушам. размери 37 набуда 38 чен мекунузи. Инаи хеле шлопко ба станочкиё ҳастай. Ино 900 сами. Чил шурай. 900 сами. Инаи цвет шастай бо. Ишам 900 сам. Бо ҳастай бе бандак. Обычный. Хеле цветиш желтый. Она хеле бастамочки аст резин. Резини вибарим. И 649 сом. Бо ҳастай вона хеле сиҳуш. Ҳастай вона хеле бантик доруш. Ҳар намудаш. Чанд сумуш? 649 сом. И тарафша манам ба станочкиё ҳар намуд ҳастай. Ино чанд сум боша? Ё 800 сум будиям. Ана ино. Ино ранг резин бар ино 800 сум. Ана хеле обуву ҳастай бо. Ино 849 сум. Классический. Ревнен чехшто. Мам, уже тамом? Она из сафедыш. Бо ҳастай на моделыш. Ино рам 849 сум. Ҷо ҳар намудаш аст. Красниш. Свети сирхиш. Сирх чанд сум боша? 999 сум. 1000 сум. Бо ҳасмана хеле цвет 849 сум. Цвето бо инҷаш бисер доштай 1000 сум будаи. ҷа магазини Калона бинем. Чиқа магазини Калона? Ҳад магазини Калона. Инҷа ин хеле ба станочкиё баланд. Ма ба станочки гирам, ма намедонам чӣ хеле вибр кунам. Ино 1000 баландо 1949 сум. Ино бинед хтаро ино на обгуматем. Головы нету. Нет, вроде убили. Вот так идет. Привет. Привет. 1400 сум. Классный шоу. Ино модама кушид. Ай. Баланд. Ай. 1400. Духтарои нема да маҳқул шид. Каблук шабине чанқака. Беҳад ҳам светш маҳқул шид. ҳам видиш маҳқул шид. Ози ҳам хеле чоркунҷа пешаш модай ҳамисол. Ҳамисол модай ҳами ба станочкиё. Ира бине чӣ хушрай. Ира бине духтаро чӣ хушрай. Чанд сум бошаи? 1149 сум. чӣ хеле ки гуфтам ҳамисол беҳад модаям хеле чоркунҷа пешаш. ин чӣ хушрой. Оз мепушу мебинам. духтаро ҳатман да комментария нависе ки ман ира вибр кунам ё ки дигариша. Сафеди ки пушида будам ку духтаро. Ирам некин беҳад маҳқулум шид. Каблук шабинем. ҳатман нависе духтаро.
ки кадомиш хушрӯтара.